салом, онлайн ва бо озодӣ ҳастед. Иҷага бисёр. Худо ченҷирачи. дар бораи 5 пурсиши радиои озодӣ дар остонаи рӯзи ваҳдати миллии тоҷикистон корбарон бештар баҳс карданд. назарҳо ба ин воқеаи таърихӣ ва таҳаввули он гуногун аст. халқи бегуноҳ дар азобу машаққат монд, ба рӯзҳои вазнин монд, дар ғарибиҳо рӯз гузаронданд. ғайри тоҷик тоҷиконро ба лашкари парокандае монанд кардааст ки наметавонанд маънии сулҳу ваҳдатро дарк кунанд. ӯ навиштааст: тоҷикон санъати давлатсозиро надоштед ва аз ин пас ҳам нахоҳед дошт. чаро ки шумо як миллати муттаҳид нестед. ба ҳамагон аён аст ки шумо ҳисси ватандӯстӣ надоред, чӣ соҳибмансаб ва чӣ мардуми оддӣ. хонанда бо тарафдорӣ аз изҳори назари равоншинос Марьям Давлатова гуфт: ҷанг заъфи миллатро ошкор кардааст. ӯ навиштааст: агар ҷанг намешуд, шояд дар ҳамон хоби гарони фиребои худ боқӣ мемондем, зеро мардуми ормонгаро ва шоиртабиати мо ҳамеша содабин буд. агар ҷанг ҳам намешуд, сароқат пеш намерафт. пеш намешуд. камил, як корбари фейсбук, ба ин ақида аст ки агар дар тоҷикистон ҷанг намешуд, рӯшанфикрон ватанро тарк намекарданд. ӯ мегӯяд тоҷикистон яке аз беҳтарин давлатҳои осиёи миёна мешуд, чӣ дар соҳаи илм ва чӣ дар дигар соҳаҳо. натавонистем дарк кунем ки қувваҳои гуногун моро ба ҳам мезананд. беном хонандаи дигари вебсайти озодӣ гуфтааст: ҷафои ҷангу сулҳро мардум мекашад. ӯ менависад: кош на ҷанг мекарданду на сулҳ. боз як иди серсарфу харҷро ба гардани мардуми бечора бор намекарданд. ҳар сол ҳар як ноҳия миллионҳо доллар барои ин ид сарф мекунад. ҳазорон кӯдак ба маршировкаи бемаънӣ ҷалб карда мешаванд. мавзӯи дигари сербаҳс консерти Нозия ва Муҳаммадруфеи Кароматулло дар Панҷакент буд. омӯзгорон гуфтанд онҳоро ниҳоди маорифи ноҳия маҷбур кардааст чиптаҳои ин консертро бихаранд. бархе аз хонандаҳои вебсайти радиои озодиро ин рафтори масъулини маориф хуш наомада аст. хират менависад: ман 100% бовар дорам маҷбурӣ аст. раисони маориф шарм накарда боз дурӯғ мегӯянд ки ихтиёрӣ буд, маҷбурӣ аст. раҳмон, корбари дигари радиои озодӣ, навишт ки ҳоло мардум фурсати шунидани суруду таронаро надоранд. ӯ мегӯяд мардум гурусна аст, ҳазору як мушкил дорад, аз куҷо консерт мефорад, бар сари мардуми бечора кам зулм кунед. беном ба ин овозхонҳо тавсия додаву пурсидааст ки чаро ин консертро дар душанбе накарданд, чун онҷо мухлиси зиёде доранд. вай менависад: дар душанбе консерт барпо созанд, ҳама чиптаҳо дар як лаҳза харида мешавад. ба фикрам ҳама мухлисон ба садои Нозиябону пазмон шуданд. дар ҳоле ки баҳси ваҳдати миллӣ ва фурӯши иҷбории чиптаҳо идома дорад, як муҳоҷири тоҷик аз тариқи WhatsApp видеоеро фиристод. ӯ дар шарҳи он мегӯяд: бо вуҷуди ин ки тамоми ҳуҷҷатҳои буду бош ва корашон дар Русия дуруст аст, пулис омадаву онҳоро як ба як тафтиш ва бо худ мебарад. ина қафидиян бачаҳоро малисо фемез ромдагай ҳама дора патен ҳама чӣ дора бо тоғам додесиян бо ини ду калоношонам омадиян хак кори парвардигор озиш чӣ гап мешинам ҳамаро қатор мондиян тоҷику узбака ҳам қади ҳама корхонаи ҳамаро омадан қафидан айдаст ягон таш ягон кор меомадаст на прораб ша на дига ша. ба баҳсҳо дар вебсайт, фейсбук ва инстаграми радиои озодӣ ҳамроҳ шавед ё ба мо нависед ба телефоне ки мебинед дар Вайбер, WhatsApp, Telegram ва имо. То барномаи дигар хуш бимонед.